ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи рейсҳои чартернӣ дар моҳи сентябр. ҳозир мо ба шумо ҳамаша мефаҳмонем 50 рейси чартернӣ дар моҳи сентябр муқаррар шудагиай аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. ва пештар мо як видео карда будем, дар уҷа қайд кардем ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон то 13 рейсҳо мешаванд. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем ки ҳамун видеора қатъи видеои имрӯза перепутат накунем бародаро. И 50 рейс дигарай ва видеое ки мо дина кардем гуфтем ӯ рейсҳо дигаранд. ӯ рейсҳо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон мебаранд, и 50 рейс аз Федератсияи Россия меоранд. мутобиқи қарори нав ҳар рӯзе то 15 сентябр 3-4 рейс мешавад. ҳозир мо аз кадом шаҳрҳо рейсҳо мешаванд ба шумо мегем қатъи числоҳош бародарон. бо диққат гӯш кунед. ҳамин шаҳрҳое ки мо мехонем ай рӯи хат танҳо аз ҳамин шаҳрҳо парвоз муқаррар гардидагиаст. ва агар шаҳрҳоеро ки номаш дар ҳамиҷа набошаву нахонем, значит ай ӯ шаҳр парвоз муқаррар шудагӣ неста. 1 сентябр рейс Москва-Душанбе ва боз 1 сентябр рейс Москва-Душанбе. 1 сентябр Екатеринбург-Душанбе ва боз 1 сентябр Казан-Душанбе. 2 сентябр Москва-Душанбе, боз 2 сентябр Москва-Душанбе. 2 сентябр Санкт-Петербург-Душанбе ва боз 2 сентябр Краснодар-Душанбе. 3 сентябр Москва-Душанбе. 3 сентябр боз Москва-Душанбе ва боз 3 сентябр Новосибирск-Душанбе. 4 сентябр Москва-Душанбе. 4 сентябр Москва-Душанбе. 4 сентябр боз Санкт-Петербург-Душанбе ва 5 сентябр Москва-Душанбе. боз 5 сентябр Москва-Душанбе ва боз 5 сентябр Иркутск-Душанбе. 6 сентябр Москва-Душанбе ва боз 6 сентябр Москва-Душанбе. 6 сентябр Санкт-Петербург-Душанбе ва боз 6 сентябр Екатеринбург-Душанбе. 7 сентябр Москва-Душанбе ва боз 7 сентябр Москва-Душанбе. 7 сентябр боз Сургут-Душанбе ва боз 7 сентябр Казан-Душанбе. 8 сентябр Москва-Душанбе ва боз 8 сентябр Москва-Душанбе. 8 сентябр Санкт-Петербург-Душанбе ва 9 сентябр Москва-Душанбе, боз 9 сентябр Москва-Душанбе. 9 сентябр Новосибирск-Душанбе ва 10 сентябр Москва-Душанбе ва боз 10 сентябр Москва-Душанбе. 10 сентябр боз Сочи-Душанбе ва боз 10 сентябр Красноярск-Душанбе. 11 сентябр Москва-Душанбе ва боз 11 сентябр Москва-Душанбе ва 11 сентябр боз Санкт-Петербург-Душанбе. 12 сентябр Москва-Душанбе ва боз 12 сентябр Москва-Душанбе. 12 сентябр боз Екатеринбург-Душанбе. 13 сентябр Москва-Душанбе. 13 сентябр Москва-Душанбе ва боз 13 сентябр Санкт-Петербург-Душанбе. 17 сентябр Новосибирск-Душанбе. 14 сентябр Москва-Душанбе ва боз 14 сентябр Москва-Душанбе. 14 сентябр Сургут-Душанбе ва боз 14 сентябр Казан-Душанбе. 15 сентябр Москва-Душанбе. 15 сентябр боз Москва-Душанбе ва ахирон рейс боз дар 15 сентябр Санкт-Петербург-Душанбе. инак тамошобинони азиз, рейсҳо аз куҷо ва кадом рӯзҳо муқаррар шудагиаст мо ҳамаша ба шумо фаҳмондем ва як хел рӯзҳои ҳозир мо дар иҷа номбар кардем ки 2 маротиба ё 3 маротиба Москва-Душанбе дар як рӯз рӯйхат кардагианд. лекин дар иҷа соатҳош фарқ мекунад бародарони азиз. масалан дар як рӯз мо номбар кардем 3 рейс аз Москва-Душанбе ё ҳар соатанд, мисол саҳар, абед, бегонӣ. ба ҳамин хотир ҳамин чизора бо
диққат гӯш кунед ва бифаҳмед ки аз кадом шаҳрҳо ба ҷумҳурии тоҷикистон рейсҳои чартерни дар моҳи сентябр муқаррар шудагиаст ва барои ба ин рейсҳои чартерни омадани шумо бояд шумо бо коргарои консулгарии ана ҳамин шаҳрҳои номбар кардаи мо ё касое ки дар Москва қарор доранд ба сафоратхонаи тоҷикистон муроҷиат карда хитона номнавис кунед ва баъдан бо тариқи ана ҳамин рейсҳои чартерни шумо ба ҷумҳурии тоҷикистон интиқол меёбед. Як бори дигар хотиррасон мекунем ки бе муроҷиат ба коргарои консулгарӣ ё бе муроҷиат ба посолства шумо дар ин рейсҳо аз пеши хитон билет гирифта омада наметонед. Ба ҳамин хотир бародарони азиз барномаро бо диққат хушрӯ гӯш кунед. Ҳамаша ба шумо фаҳмондагием. Ан ҳамин фаҳмондагиҳои моро бикунед. Иншааллоҳ худованд розӣ бошад ба ҷумҳурии тоҷикистон интиқол меёбед. ҳамин буд барномаи имрӯзаи мо. барномаҳои нави моро интизор бошед ва ҳатман дар канали Юристи Ҷ обуна шидана фаромӯш намекунем. саволои хитона метавонед дар инстаграми ма равон кунед. Худованд мо ва шуморо нигаҳбон бошад.